тоҷикон оинаи таърихи миллат. муассисаи давлатии рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон дар партави амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ки бо мақсади арҷгузорӣ ба таърихи пурифтихори миллати тоҷик, омӯзиши амиқу ҳамаҷонибаи корномаҳои шоистаи ниёгонамон дар тӯли таърих, тақвияти ҳисси худогоҳӣ ва худшиносии миллӣ, эҳёи ҳофизаи таърихӣ ва ба ҳамин роҳ шинохти беҳтари нақши миллати кӯҳанбунёду фарҳангсолори тоҷик дар рушди тамаддуни инсоният дар пайравӣ аз ин иқдоми сирф миллӣ ва баҳри тарғиби ҳамаҷонибаи озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат барои аудиторияи худ минбар муҳайё мекунад. мо барои нафароне ки дониши муфассал доир ба асари тоҷикон ва муаллифи он академик бобоҷон ғафуров доранд, дорои қобилияти баланди нақлу тафсири воқеаҳои таърихии давраҳои муайяни миллати тоҷик ҳастанд, бо қобилияти баланди сухандониву суханронӣ рӯйдодҳои таърихӣ ва нақши онҳо дар таърихи халқи тоҷикро тафсир карда метавонанд ва аз ҳаёту фаъолияти чеҳраҳои таърихсози халқи тоҷик огоҳӣ доранд, минбар муҳайё мекунем. хоҳишмандону таърихдонҳо ва ҷавонони касбу кори гуногун ки мехоҳанд дар ин иқдоми сирф миллии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон баҳри бедор намудани ҳисси миллии насли наврасу ҷавони кишвар аз пештара самгузор бошанд, новобаста аз сину сол ба идораи рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон ташриф биёранд. мо дар баробари ҷой намудани суҳбати эшон дар саҳифаҳои рӯзномаи худ инчунин воқеаву саҳнаҳои таърихии нақлнамудаи онҳоро сабт ва дар сомонаҳои иҷтимоии худ ҷой медиҳему тарғиб менамоем. суруғаи мо кӯчаи Саъдии Шерозӣ 16, бинои Шарқи Озод, ошёнаи якум. телефонҳо барои тамос 238 5109, 238 5414, 93 777 3968, 988 23 03 91. ҷавонони тоҷикистон, шишаи номуси миллат дар бағал дорем мо.